Ҳамватанони азиз, агар шумо мехоҳед ба границаи Қазоқистон рафта биёед ва намедонед, ки ба кадом компания муроҷиат намоед, мо ба шумо тавсия метиҳем, ки ба ҳамин компания Такси Граница муроҷиат намоед. Ин бародар шуморо соқ саломат бурда меорад. Мошинҳо замонавӣ аст, ҳама рӯза рейс доранд, бо нархи арзон шуморо бурда меоранд ва документҳои шуморо 100% карда дар дастатон метиҳад. Номерҳо дар рӯи экран аст. Аз номи Автолайф суҳбат кунед, барои шумо бо скидка мекунанд. Toyota Prius гуфт яка 2010 сол, объёмаш 1.8 гибрид, 1.8 гибрид. Хоб, як салонша тамошо мекунем. Хоб, салонаш тоза, тайс мегиримша. Вагонам бародаро. Хоб, чорта электропакет. Хоб, салонаш тоза, коробка автомат, кондиционер, старт стоп. Хоб, сасениш беяд зурай. Чанд тафтес шака? 110 та бо муомила мешаванд. Номро чанда яка? 940 86 86. Марамат занг бизанед, накарда қатиш муомила кунед. Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми подписчикони канали Автолайф ва он бародароне, ки айни ҳол моро тамошо доранд. Инҷо хеле ки шумо дида истодед, магазини автоаксессуари канали Автолайф кушода шидагиай бародаро. Тамоми молҳои ороиширо ай мошинҳо дорем. Чхолтон дар кор мешавад, поликои оригинал, тамоми бигем ҳамин чизе ки дар кораи мошинда бигем ҳастай, лампочкаҳои ксенон, дигару дигар чизое ки мошинҳоро яъне базеб мекунанд ҳастай. Ҳатто доставка барои подписчикои канал 90% тамошобинои мо аз Россия ки ҳастанд, шумо метавонед доставка кунед ва доставка барои шуморо бепулай. Хулоса, номерои ма дар рӯи экран мешавад, метавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед. Боз як магазин ахшу съёмка мекунем, метавонед чхолоро бинед, палатка, дигар дигар молҳое ки барои шумо дар кор аст. Як класс бародаро 2006 гуфтем ака, 2006 сол, объёмаш 5.5. Хоб, як тамошо мекунем. Тонировка чанд хай дига ака? 7 моҳ дига тонировка дорам. Хоб, салоншам тоза ва мошинчаи зур. Объёмаш 5.5 ай бародаро. Хоб, чорта электропакет, кожный салон, коробка автомат, монитор. Хоб, люк дора, ҳама наборош кор мекунад. Ҳамин номро 37 06 67 67. Чанд ҳафтес шака? 130 ҳазор бо муомила дорам. Марамат занг бизанед, накарда қатиш муомила кунед. Мошинчаи беҳтарина. И чанд харасхо дора ба? 13 литр. 13 литр. Некси 2 бародаро 2012 сол, объёмаш 1.5. Хоб, салона уҷат дорад, 4 баллони нав. Як тамошо мекунем. Некси 2. Хоб, чашкош 100% ай. Объёмаш 1.5. 4 та баллони нав. Хоб, салона уҷат гуфтем. Салонаш электропакет, салонаш тоза. Некси 2 гуфтем бародаро. Хоб, салон архивша мегирам. Архиваш ручной будай. Хоб, дарои архив ручной, дарои пеш электропакет, Коробка механик. Хоб, кондиционер дора ака? Кондиционер надора, бе кондиционер ниё. Хоб, чанд та гуфтеси акаҷон? 38 000 бо муомила мешавам. Фақат пул вариант алиш аст? Фақат сумхати, хоб. Хоб, номро 93 10 10 108. Каси харидор занг занад, када хатиш муомила кунад. Астраҷи караван бародаро 2008 сол, объёмаш 1.16. Хоб, як тамошо мекунем. 4 та баллони нав. Хоб, салонша мегирам. Хоб, салонш тоза. Хоб, дар ақибаш ручной. Состояние дура. Дарои пеш электропакет, коробка механик, кондиционер. Состояние соза. И бензини холи ая? Газ, газ, бензина, газ евро 4 задаги. Чанд вақт сирака? 65 000. Бо муомила дора. Амно амай номро? 114 40 40 00. Занг бизанед, накада хатиш муомила кунед. Бешам, чун 97 05 06 51. Просто ин дига мошина соли 2008 сол, авҷа 7 насега 8. Маромад занг бизанед, хати муомила кунед. Мерседес сешка бародаро 98 сол, 1.8 объёмаш. Як тамошо мекунем. Ҳуҷҷат дора ака? Солона ҳуҷҷат дошта, нав ҳуҷҷат карда, дурусид. Состояние соз, салонш тоза. Хоб, як салонша мегирем. Хоб, электропакет ақибшам. Хоб, коробка механик, люк дора, магнитофон, салонаш тоза. Кондиционерш кор мекунад ака? Кондиционер ҳама иҷа, ҳама наборош кор мекунад. Чанд та гуфтеси ака? 75 та бо муомила мешавад. Не, бас якам. Маълума ки краскашам навай, биад мошин состояние зурай. Хоб, номро чанд ака? 5 номром намедонам. Мегафона чӣ бинем? Мегафона. Ям дро. Шо дора? Зиёд 2000 мезня ба фикри ман. Охе, не. 555 600 чанд дора? 28. Акнун. О 559 66 28 28. Занг бизанед, накада хатиш муомила кунед. Опел Хачбек бародаро, шампанский свет, 4 дискаи шапалоқ, хоб, 1.6 простой. Хоб, чашкош созай. Бензини холия бародаро. Свет чанд ва газет. Салонша мегирам. Биши ака намеёй? Не. Хоб, салонш тоза, электропакет. Хоб, багажиш. Ҳуҷҷат дора ака? Ҳуҷҷат надора? Воздух да, чот снимат кардагия, касе мақсад мехара, ба номуш мекунад. Хоб, дарои пеш электропакет, коробка механик. Кондиционер дора ака? Кондиционер дора. 390 000 пробег. Хоб коробка механик састаниш зурай. Чанд тафтед шака? 40,000 бо муомила мешава. Номро чанда? 93 410 44 45. Маромад касе харидора якада занг бизанад, хатиш муомила кунад. Кемри ду бародаро элишай. Хоб 2007 объёмаш 3.5 гуфтиян ка. Хоб як тамошо мекунем. Вагонай. Хоб як салонша мегирам. Салонш тоза. Электропакет. Хоб акселия гуфтем. Хоб кожный салон. Люк дора. Чанд та гуфтед шака? 105,000. 4 та электропакет, коробка автомат, кондиционер, люк ҳама чӣ дора. Номро чанд ака? Инам яя? 918 46 95 30. Касе харидор аст занг бизанад, када хатиш муомила кунад.